комиссар доир хоҳад кард. ба майдон мебароянд бозигарони дастаи Регартадас ва Равшан дар майдони хонагии дастаи Регартадас. Равшан тавониста буд ки бо ҳисоби 1-0 натиҷа мусови 1-1 хотима ёфта буд. Ва акнун мебинем ки Талас ки ба ҷои Зайниддин Раимов ин мавсим дастаро ба дӯш гирифт ва ҳамчунин бо нуфузи Лигаи Чемпиони Дуи Осиё иштирок мекунанд. Равшан пас аз оне ки садои штаки довари бозӣ инҷо баланд шуд. Биёед зуд тамошобинони азиз ба ҳайати Самандар Қодиров. ҳуҷуми дастаи Равшан, фурсат ҳаст барои ҳамлагари тавассути канори рости майдон. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат пайдо мешавад барои дастаи Шаҳри Турсунзода ва Димитрий Черишев ки онҳоро ба дастаи Равшан даъват кард, ба ҳайат ҷалб кардиданд. Шеридин Бобоев, фурсат ҳаст барои бозигарони дастаи Равшан ва инҷо фурсат барои бозигарони дастаи Равшан ва инҷо довар ба нуқтаи зарбаи пеналти ишора мекунад. Вале Олаулова ҳоло худро на чандон хуб эҳсос мекунад ва бинед ки чӣ гуна инҷо қоидаи бозиро вайрон кард Касим Осуман. Шеридин Бобоев довар иҷоза медиҳад. Шеридин Бобоев, зарбаи ӯ ва гол. Бидуни иштибоҳ тӯбро таслими дарвозаи Регартадас мекунад ва Шеридин Бобоев бидуни хато тӯбро ба дарвозаи Мануэл Тресор зад. Дарвозабони дастаи Регартадас ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат барои дастаи Шаҳри Турсунзода ва инҷо Евгений Грицин. Талери Мумназаров дар назди тӯб аст, довар иҷоза медиҳад. Ва инҷо акнун дастаи Шаҳри Турсунзода. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат ҳаст барои дастаи Регар. Як зарбаи дигар ва баландтар акнун. Амирҷон Сафаров аз тӯбро ба бозӣ медарорад аз ҳайати дастаи Равшан. фурсат пайдо мешавад барои дастаи Равшан. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат ҳаст, зарба ва гол. ҳисоб 2-0. Равшан акнун дар ҳисоб боз ҳам ба пеш мебарояд ва Шеридин Бобоев голи дуюмашро дар вохир имрӯза ба самар мерасонад. бинед ки чӣ гуна партоб аз ҷониби Муродов буд ва чӣ гуна Шеридин Бобоев тавонист ки бидуни мушкилӣ тӯбро ба Рустам Нурматов садои штакашро аз анҷоми бозӣ даври чаҳорум минуи дастаи Регартадас ва Равшан баланд мекунад. Равшан бо